рӯзи 3 ноябри соли ҷорӣ дар толори варзиши тоҷварз мусобиқаи навбатии чемпионати Тоҷикистон оид ба поверлифтинг баргузор гардид. иштирокчиҳо то ҳадде зиёд буданд, ки дар толор ба қавле ҷои нафаскашӣ набуд. дар мусобиқа иштирокчиён ҷавонон аз солҳои пеш бисёртар иштирок карданд. аз тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мусобиқа иштирок карданд ва рекордҳои нав ба нав гузоштанд дар мусобиқаҳо. мо кӯшиш мекунем ки сол ба сол мусобиқаҳоро дар арсаи байналмилалӣ яъне ки ба дараҷаи олӣ гузаронем. агар ҳаққи гапро гӯем, фазои толоре ки мусобиқаи мазкур баргузор гардид на он қадар қобили қабул буд, вале ба гуфтаи масъулин дигар ҷои муносиб барои баргузории ин чорабинӣ набуд. Чемпионат, знаете, в каком-нибудь большом центре, в моле, например, да, на первом этаже. Просто это нужно согласовать. Мы это хотели для чего? Для того, чтобы публика, посетители, которые были, они имели возможность тоже увидеть эти соревнования, и была большая вовлеченность людей, чтобы интерес тоже появился. Ну, я надеюсь, что в следующем году нам удастся это сделать. ما کوشش میکنیم که در آینده تالار ورزش یعنی که جایی وسیع باشد، برای که سال تا سال شما دیده شده که هم مخلصا بسازه هم ورزشگرا بسازه. برای ما کوشش میکنیم که در آینده در تالار ورزشی خوب گذرونیم. дар асл рафти мусобиқа бад набуд. эҳсосоте ки дар ин мусобиқа мушоҳида кардам, дар ягон чорабинии дигар надида будам. масалан, шумо ҳамеро чӣ хел қабул мекунед ки як мӯйсафеди 70-сола зиёда аз 100 килограмм вазн мебардорад? 3 моҳ пас 70 сола мешавам. Ман таъкурсӣ дорам. институти тарбияи ҷисмонӣ тамом кардагам соли 77. вазнбардорӣ машқ мекардам он соло. чемпиони Тоҷикистон ҳастам соли 75. чемпиони гурӯҳи қушунҳои шӯравӣ дар Олмон. аз вақте ки худама ёд дорам машқ мекунам. аз синфи 8 сар карда будам то 115 кило рекорди худама такрор кардам. дар моҳи феврал бардоштагӣ будам. шаб каме таст кардагӣ будам, ниятам зиёдтар буду. дар асл барои ман ҳамчун як мухлиси канорӣ аз ҳама ҷаззобияти баланд дар рақобатҳои миёни вазнбардорони собиқадор буд. ғайри он ки бо чунин синну сол ба истилоҳ ветеранҳо вазн мебардоранд, ҳамчунин онҳо дар соҳаҳои гуногун кору фаъолият мебаранд. сол то сол собиқадорон аз намуди пауэрлифтинг вазнҳои хуб мебардоранд ва рақобатҳои нағз мешавад. шумо шоҳиди он гаштед ки дар ин ҷо деҳад собиқадорон яъне ки иштироки хуб карданд, барое ки онҳо ҳамаш устоданд. барои ҳамин онҳо сол ба сол ҳам мураббии хубанд, ҳам тарбияи хуб метавонанд наврасонро ҳам иштирок менамоянд. Я хочу вообще похвалить ветеранов, потому что мы молодые, нам сложно что-то сделать, нам лень, неохота. А вы, как видели, у нас был участник, которому 70 лет, и он выступает. масалан, як иштирокчиро миёни худ нафарони онҷо буда доктор ё худ табиб гуфта муроҷиат мекарданд. баъдан маълум гардид ки воқеан Ҳокимбек Одинаев аз табибони номошнои соҳаи тиб ва корманд яке аз сохторҳои тиббии бонуфузи кишвар будааст. мавсуф дар ин мусобиқа ҳам натиҷаи хуб ва ҳам рекорди нав гузошт. ман ҳамчун ветеран соли дуюм аст ки дар ин озмун иштирок мекунам ва хурсандам ки имрӯз ман дар вазни 83 кило, вазни 115 кило бардоштам
و در بین گروه به جای اول سزاوار شدم و هر یک ورزشگر در خود مربی دارد. مربیمون استاد حیدتلیف قابلجان است که ما رو انگیزه کرد، یعنی موتیواسیون داد که ما به این نمود ورزش مشغول شویم. ما همه ورزشکارا از باشگاه ریال فیت میباشیم و با جوان نیز تبلیغ میکنیم که به این نمود ورزش مشغول شوند. дар миёни собиқадорон аз нави бардоштани вазн дар ҳолати горизонталӣ ё худ жим лёжа аз ҳама рекорди баландро қобилҷон ҳайдталиев нишон дод. дар байни мусобиқадорон ман ҷои якумро сазовор шудам. дар вазни 160 килограмм бардоштам. вазни худам 100 кило мебошад. ин хела барои ҷумҳурии тоҷикистон хела дастовари баланд аст. дар ҳамин ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамин синни сол ҷавононе ҳастанд ки дар синни 20 ҳаст, 30 ҳастанд, 35 то 40 сола ва ё то 240 кило, 250, 260 кило мебардоранд. дар миёни иштирокчиён як нафаре рақобат мекард ки бо забони тоҷикӣ ҳарф намезад. атрофиён бо ӯ бо забони англисӣ суҳбат мекарданд. барои ман ҳам аҷиб шуд ки ин нафар кӣ бошад ва чаро англисӣ ҳарф мезанад. ман хеле шод ҳастам ки дар ин мусобиқа иштирок мекунам. ман як сол пеш аз амрико ба тоҷикистон омадам ва дар ин ҷо кору фаъолият мекунам ва дар ин баробар дар толори варзишӣ ҳамроҳ бо рафиқон машқу тамрин мекунем ва ба ин мусобиқа тайёрӣ дида будам ва хушҳолам ки имрӯз дар ду марҳила тавонистам вазни даркоиро бардорам. асли усули мусобиқаро мефаҳмонам. бонувон, ҷавонон, калонсолон ва собиқадорон аз рӯи се шохаи навъи варзиши вазнбардорӣ дар вазнҳои гуногун миёни худ мубориза бурданд. сараввал аз рӯи нишастан бо вазна, дуюм аз рӯи бардоштани вазна дар ҳолати горизонталӣ ва сеюм аз рӯи бардоштани вазна то миён. ҳар нафар имкони се маротиба кӯшиш карданро дошт ва баъди ҳар бори иштирок аз доварон вазнҳои андак зиёдтарро дархост мекарданд. ҳар шохаи марҳилаи вазнбардорӣ анқариб то 4 ё 5 соат идома мекард. чун анъана ва хислати мардонагӣ дар ҳамаи навъҳои мусобиқа аввал ба бонувон навбат дода мешуд. дар асл хонумҳои рақобаткунанда дар мусобиқа он қадар зиёд набуданд, вале шадидтарин рақобатҳоро ба роҳ мемонданд. А девушек нужно привлекать. Мы стараемся всегда, но вы сами знаете, они такие более стеснительные. Потом у нас менталитет чуть-чуть не позволяет. Но я хочу отметить то, что в этом году хоть и девушек у нас меньше, но показатели у них более высокие, чем в прошлом году. дар миёни бонувон шаҳрвандони мамлакати афғонистон ки таи 5 сол мешавад дар шаҳри душанбе зиндагӣ мекунанд мушоҳида гардиданд. саодат малалай ва духтари ӯ бо исми зайнаб аз иштирокчиёни фаъоли мусобиқа буданд. малалай дар рафти рақобат ҳамаро ҳайрон кард. аз навъи бардоштани вазна то миён ӯ вазни 130 килограммро бардошт ки ин рекорд ба ҳисоб меравад ва баъдан аз доварон вазнаи 135 килограммаро дархост кард. дар ҳоле ки малалай барои бардоштани 135 килограмм омодагӣ медид, мо бо духтареки ширинзабони ӯ бо исми Мадина як суҳбати кӯтоҳе доштем. ту чӣ ном дорӣ? салом, номам Мадина аст. чанд сол шуда тоҷикистон зиндагӣ мекунӣ? 5 сол. 5 сол? ту соли гузашта дар мусобиқа иштирок карда будӣ. барои чӣ сол иштирок намекунӣ? гирип шуда будам, натонистам иштирок кунам. ту барои чӣ дурӯғ мегӯӣ? яъне хунок хӯрдам. ман медонам ки ту ба варзиши дигар гузаштаӣ. ба варзиш дигам гузаштаам, аммо дар ин мусобиқа иштирок мекунам. аммо дар ин мусобиқа натонистам иштирок кунам. барои бемор шудана? дар мусобиқаи гузашта ман дар ёдам аст ту гиря карда будӣ. барои чӣ гиря кардӣ? барои аз гиря карда будам, бахатар ки ман мехостам ки якум ҷода бигирам. ҷои чандум гирифтӣ? севум. ҷои севум. баъд гиря мекунӣ? خود دل من نازکه وقتی من گریه میکنم آچم زیق میشه مادرم. برای همین گریه نکردی؟ یکی در تنهایی گریه کردی؟ اون دفعه برای خیلی گریه نمیگیرم. مادر در این جای یکم نگیرد و گریه میکنی؟ اگه جای یکم نگیرد زیق میشم گریه میکنم.
баъдан Малалай вазни 135-ро бардошта натавонист, аммо мо ҳам Мадинаро дарёфт накардем ки гирья кард ва ё не. Я, насколько знаю, Саудат Малалай на моей памяти уже 3-й год выступает. А девочки наши, они в первый раз выступают. То есть это наши девочки отсюда, они в первый раз выступают. Я думаю, если 2-3 года они будут заниматься, выступать, у них очень будут хорошие результаты. дар умум Саудат Малалай аз нави бардоштани вазна то миён унвони чемпиониро ба даст овард. Дар ин миён хонуми навкор бо номи Адолат Ҳабибова нишондоди олӣ дошт. Дар нави варзиши нишастан бо вазна рекорди аввалини худро ба қайд гирифт ва билохира унвони чемпионии мусобиқаро моли худ кард. Это был мой первый опыт участия в таком чемпионате, и я очень рада, что поучаствовала. Надеюсь, что в дальнейшем также буду участвовать. Свидание, мой максимальный вес был 90 килограмм, в жиме 45 и в становой тяге тоже 90. рақобатҳои миёни ҷавонон низ ҳолатҳои ҷолиб дошт. ҳунарнамоии Меҳроб воқеан мавриди диққат қарор гирифт. ин ҷавони умедбахши кишвар рекорди таърихиро иваз кард. дар нави бардоштани вазна дар ҳолати горизонталӣ 172,5 килограмм вазна бардошт ва рекордсмени ин вазн гардид. баъдан аз доварон вазни 175 килограмм дархост кард. Як 179 кило буд 2 сол пеш. 179 буд, 170 буд рекорд. Ва ман тӯли 4 сол шид ба варзиш машғул ҳастам, тамрин мекунам. Ва хушбахтона ман ин рекордро дар Тоҷикистон задам. дархости ман ин вазни ман 175 кило мебошад ва ман ба худ боварӣ дорам ки ин вазнро низ барпо мекунам. ҳамагон интизор буданд ки дар марҳилаи сеюм Меҳроб оё вазни 175ро бардошта метавонад ё не. рақобаташ оғоз шуд ва ҳамагон интизори баромади ӯ буданд. Меҳроб ин вазнро бардошт, ҳамагон каф гуфтанд. вале аз ҷониби довари канорӣ байрақчаи сурх бардошта шуд. чаро? худи Меҳроб ҳам ҳайрон буд. баромади ӯро қабул накарданд. баъдан худи Меҳроб ба сифати эътироз тавассути навори телефонӣ баромадашро тамошо кард ва ба назди довар рафт. аммо давлатманд Одинаев ба ӯ исбот кард ки ҳангоми бардоштани вазна қоидаи бозиро вайрон кардааст. ҳамин тавр Меҳроб вазни 175 килограммро бардошта натавонист. ояндаи ин ҷавоне ки аз замони парлити баромад мекунад Меҳроб ояндаи хуб дорад. на фақат як варзишгари мо, варзишгарои ҷавонои мо дар ҳар як зене ки вазмии ки иштирок мекунанд онҳо рекордҳои хуб монданд. Ну, я думаю, большое будущее у него. И у него, и у остальных ребят, потому что результаты очень хорошие. дар ин баробар намояндаи шаҳри Ҳисор бо номи Холиқзода Аҳмад низ баромади хеле ҷолиб дошт. дар саи кӯшиш ӯ нишондоди қаблии худро такрору иваз мекард ва дар ниҳоят бо нишон додани омори ҳайронкунанда унвони чемпиониро миёни ҷавонон дар дивизиони вазни 66 килограмм ба даст овард. аввалан миннатдории худро ба Федератсияи пауэрлифтинги ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки моро ба ин мусобиқа даъват карданд. ман дар ин мусобиқа аз тарафи шаҳри Ҳисор иштирок карда дар вазни 66 килограмм иштирок карда бо бардоштани 140 килограмм сазовор ҷои аввал гаштам. тақрибан 10 рӯз пас мо ба бозиҳои осиёӣ меравем байни ҷавонон ба шаҳри Амороти Муттаҳидаи Араб. ин мусобиқа ба мо хуб шуд ки мо қувваи худро санҷем ва боз ба мусобиқа ба боварӣ баромад намоем. дар миёни калонсолон низ рақобатҳо хеле шадид сипарӣ мегардид. калонсолон дар қисмати бегоҳ якбора аз рӯи се нав муборизаҳои худро ба роҳ монданд. беҳтарин ва номдортарин вазнбардорон миёни худ мубориза мебурданд ва лаҳзаҳои ҷолибу мавриди диққат хеле зиёд буд. яке аз ғояти вазнинии қиёфааш дигар мешуду
яке аз хурсандии зиёд доду фиғон мекард. нафари дигар ҷониби доварон чизе мегуфт. дар ҷои дигар Руслан бо доварон баҳс мекард, мисле ки аз хулосаи доварон нисбати ҳунарнамоии шогирдаш розӣ набуд. Здесь проблема произошла в судействе. Судьи показали 2-1 в пользу спортсмена. 2 белых, 1 красный. Вот. А президент федерации чуть-чуть, короче, воспрепятствовал. Но я как считаю, в итоге мы засчитали спортсмену, жюри засчитало спортсмену, потому, в пользу спортсмена, потому что когда идет 50-50, плюс еще подняли эти, белые флаги, и поэтому отдали спортсмену. Это для спорта, на самом деле в этом есть польза определенная. Борьба, это красиво и полезно для всех спортсменов и для развития спорта в целом. В следующий раз ребята постараются его перебить. Будем надеяться, что в следующий раз результат будет более чище и красивее и лучше. хулас рақобати калонсолон низ бо эҳсосоти хоса сипарӣ гардид. дар умум мусобиқаи мазкур аз соати 8 субҳ оғоз гардид ва маросими супоридани ҷоизаҳо ба ғолибон анқариб дар соати 21:30 шаб баргузор шуд. сараввал ба бонувон ва ҳамин тавр ба ҷавонону калонсолон ва ба собиқадорон ҷоизаву тӯҳфаҳои худтиравӣ аз ҷониби Федератсияи пауэрлифтинги Тоҷикистон ҳадя карда шуд. ما خیلی شد که تیاری می‌بینیم برای مسابقه. ای گرچند سن سالم که بالا رفته باشد، در خاطر جوان اومدیم، سهمگذار شدیم. در نقشه تا 160 170 کیلوگرم بود. به اینجا اومدیم رسیدیم. جای یکم بود. اول رحمت با تشکیلاتچیان این مسابقه که همه республика اشتراک کردن به حد خوب گذشت. من یک نیت دارم که باز از این با نقصر معلومات کنم و من برای جوانان تاجیکستان گفتنی هستم که همیشه با سپورت باشید، همیشه در خدمت وطن باشید. дар умум метавонем мусобиқаи мазкурро ҳамчун чорабинии хос барои гурӯҳи вазнбардорони Тоҷикистон унвон бидем, зеро аз тамоми гӯшаву канори мамлакат ба пойтахт омадан ва рекордҳои бесобиқаро ба қайд гирифтанд. натиҷаи машқу тамрин ва зиёд гардидани толорҳои варзишӣ имкон медиҳад солҳои оянда шумораи иштирокчиҳои мусобиқа аз ин ҳам зиёд бигардад.